Ман ки занака орзу моҳай. Орзу моҳай ки бачаҳои калон кунем, хононем, шавҳар битем, тӯй кунем. Мешад ку ҳаманда ҳай. Боз занаканда отдельный орзуша, яъне худаш. Як рӯз мана қаппади. Агар қапидан ҳеч ман yo'q qiladim. Ha. Қапиданmi? Ман гуфтам ки шумо баъд мегуфта. Ахир даста фиремидми? Гӯяд де. Ҳеч ани рӯз нашуд. Ман повуд надоштаям. Рамат, рамат, салом дӯстон. Баъзе вақт дадам ки бисте мекунем, да? Қати шиша, мо брат дадам ки. Ҳам мешинем қати бисте мекунем. Ман шуда монем дадам мегӯяд ки занки зинда кардан зӯр гуфта, занки чӣ хел зинда кардан нағз доша гуфта метиҳам. Ман дадам ки безан чӣ хел зиндагӣ нағз доша гуфта метиҳам. Як рӯз хатмо кайфмо кардам шуда мо дар бораи ҳамин масъала санта спор кардем ки қариб якта оила вайрон шуд. Ки ман модарима хостгорӣ бурдам Душанбе. Хостгориро бурдам, хеле коро ҳал шуд, ҳамаш 100%, аку аз ҳама ҷои зӯраш. Вай дута худозанако шишта ҳамин қалига маслиҳат мекардем. Аку ҷои зӯраш омад, модарам бизнесчи, бозорро савдо мекунад, як одами оддӣ. Аку модарам боло шиштагӣ сар кардам. Хай худо чанд пул тӣ? Аку модари духтар, хай мани духтароме мебинед, чӣ хел хушрӯ, як инсон қати гап занед. Модарам духтарро нигоҳ карда гуфтанд ки 5000 сомон метиҳем. Вай аку худи бозор бӯи кашмакаш, ҳамин ин фалон сум метиҳ, ин фалон сум мешавад. Хай хулоса инашам ҳал шуд. Аку модари духтар фаҳмид ки ман актёр, тӯи админ кард. Бо ина модарам ба наздикӣ, рӯзаи наздик як духтар ёфтиям. Номи духтар медонед чи? Моҳлароӣ. Аку представь ки ба ман номи ман Тӯхтасун, номи занам Моҳлароӣ. Агар паспортни стол баравем, ҳарф тамом мешавад. Паспортни столам мегӯяд, э номотон бисёр дароз будааст, баъди як моҳ бед, мо як ном, як ҳарф ҷамъ кунем, баъд биёед мегӯяд.